салом додаракон ва хоҳаракони азиз. Барномаи навбатии 21 аз телевизиони Баҳористон манзури шумост. Мақсади барномаи мо дар кӯдакон инкишоф додани тафаккур, диққат ва тарбия намудани ташаббускорӣ ва ҳозирҷавобист. Агар шумо низ мехоҳед ин хислатҳоро доро бошед, пас ҳатман бо барномаи мо бимонед, ҳамроҳ бо ин дустуракон ба саволҳои ҷавоб гардонед ва савияи донишатонро васеъ гардонед. иштирокчиёни барномаи имрӯзаи мо тарбиятгирандагони кӯдакистони рақами 67-уми ноҳияи Шоҳмансур мебошанд. биёед бо онҳо аз наздик шинос мешавем. Оиша чанде пас 7 сола мешавад ва имсол ба мактаб меравад. мураббияш мегӯяд вай аллакай барои ба мактаб рафтан омода аст. озодона мехонад, менависад ва ададҳоро ҷамъу тарк карда метавонад. азиза низ имсол ба мактаб меравад. вай духтараки зираку чаққон ва хеле ширин сухан аст. азиза низ аллакай ҳама ҳарфҳои алифборо мешиносаду навишта метавонад. асмоа низ имсол боғчаро хат мекунаду ба мактаб меравад. гӯш кардани афсонаро дӯст медорад. дар гурӯҳ духтараки фаъол аст ва мехоҳад дар мактаб низ дар қатори аълохонҳо бошад. осия каме шармгин ва камгап аст, вале зеҳни тез ва нутқи буро дорад. ӯ низ имсол ба мактаб меравад. дар машғулиятҳо хеле фаъол буда мехоҳад дар оянда духтур шавад. салом духтарҳо. чӣ тавре ки ба шумо маълум аст, барномаи мо аз 3 шарт иборат аст ва дар ҳар шарт мо ба шумо 4 саволи пешниҳод мекунем. саволҳо аз математика, филмҳои тасвирӣ ва олами набототу ҳайвонот тартиб дода шудаанд. духтарҳо омодаед? бале. хуб, бо диққат бошед. саволи аввали шарти якуми барномаро мехонам. савол чунин аст: се ронанда ба роҳ баромаданд. ронандаи якум 2 километр роҳро тай намуд. ронандаи дуюм 3 километр ва ронандаи сеюм 1 километр роҳро тай намуд. ҳамагӣ онҳо чанд километр роҳро тай намуданд? ҳанӯз ман саволро ба итмом нарасонда, бибиоиша мехоҳад ба ин савол ҷавоб гардонад. пас мо ҷавоби саволро аз ӯ мепурсем. марҳамат бибиоиша. онҳо 6 километр роҳро тай карданд. шумо инро аз куҷо фаҳмидед? 2 ҷамъи 3 ҷамъи 1 6 мешавад. яъне дар ҷамъ онҳо чанд километр роҳро тай карданд? дар ҷамъ онҳо 6 километрро тай карданд. бачаҳо, бибиоиша дуруст мегӯяд? пас офарин бибиоиша, ҷавоби шумо комилан дуруст аст. мо ҷавоби шуморо қабул мекунем. мегузарем ба саволи дигар. савол чунин аст: дар кӯл 2 мурғобӣ шино мекарданд. ба онҳо боз 3 мурғобии дигар ҳамроҳ шуд. дар кӯл чанд мурғобӣ шино мекард? биёед ҷавоби ин саволро аз азиза мепурсем. марҳамат азиза. дар об 5 мурғобӣ шино мекард. чӣ тавр шумо исбот карда метавонед ки дар кӯл ҳамагӣ 5 мурғобӣ шино мекард? дар аввал 2 то буданд, баъд бо 3 мурғобӣ дигар омад, бас шуд 5 то. шумо инро ҷамъ кардед ё тарк кардед? ҷамъ. хуб, чӣ тавр ҷамъ кардед? 2 ҷамъи 3 5 мешавад. офарин, ҷавоби шумо комилан дуруст аст. мо ҷавоби шуморо қабул мекунем. мегузарем ба саволи дигар. бинандагони азиз, шумо низ бетараф набошед, чунки бо ҷавоб додани ҳар як савол савияи донишатонро васеъ мегардонед. бачаҳо, бо диққат бошед. савол чунин аст: дар табақча 4 дона себ буд ва 2 дона бодиринг. дар табақча ҳамагӣ чанд дона мева буд? ҳама даст мебардоранд, ҳама мехоҳанд ҷавоб диҳанд, аммо бед ҷавоби ин саволро аз асмоа мепурсем. марҳамат асмоа. дар табақча ҳамагӣ 4 дона мева буд. 4 ҷамъи 2 магар 6 намешавад? 4 ҷамъи 2 6 мешавад, вале бодиринг мева нест. офарин, ҷавоби шумо комилан дуруст аст. мо ҷавоби шуморо қабул мекунем. бачаҳо, бо диққат бошед. саволи 4-руми шарти аввали барномаро мехонам. бинандагони азиз, ёдовар мешавем ки айни замон шумо аз тариқи телевизиони Баҳористон барномаи 21-ро тамошо карда истодаед ва мо дар шарти аввали барнома қарор дорем. бо диққат бошед. савол чунин аст: рӯзҳои истироҳатӣ ва рӯзҳои ҳафтаро номбар кунед. осия аввалин шуда даст бардоштанд, пас мо ҷавоби саволро аз ту мепурсем. марҳамат осия.
дар як ҳафта 7 рӯз аст. номбар кунед. 5 рӯзаш корӣ, 2 рӯзи дигараш истироҳат. рӯзҳои корӣ инҳо мебошанд: душанбе, сешанбе, чоршанбе, панҷшанбе, ҷумъа. рӯзҳои истироҳатӣ чӣ? шанбе ва якшанбе рӯзҳои истироҳатиянд. бачаҳо, ман медонам ки дар бораи рӯзҳои ҳафта шеър ҳам ҳаст. оё шумо дар бораи рӯзҳои ҳафта шеър аз ёд медонед? бале. пас бояд мо аз як сар аз шумо ҳамон шеърҳоро мепурсем. марҳамат, бояд аз бибиоиша оғоз мекунем. рӯзи душанбе кӣ мешавад сар? бо ҷомашӯӣ бигзашт бингаст. марҳамат азиза. сешанбе чӣ шуд? хуш кунем либос, рӯбем тоза, холнаву палос. рӯзи панҷшанбе мепазем хӯрок, картошка бирён бо равғани по. асмоа ба мо рӯзи панҷшанберо гуфтанд. рӯзи чоршанбе фаромӯш шуд. ки дар бораи рӯзи чоршанбе шеър медонад? марҳамат бибиоиша. рӯзи чоршанбе уту мекунем. оё медонӣ чӣ ту мекунем? офарин, марҳамат. рӯзи ҷумъа, осия. рӯзаки ҷумъа чун рӯзи ид аст, зеро ки имрӯз рӯзи харид аст. офарин осия. мо ҳамаи рӯзҳои кориро номбар кардем ва дар бораи он шеърҳо қироат кардем. акнун мегузарем ба рӯзҳои истироҳатӣ. кани ки шеър медонад? марҳамат азиза. шанбе ки омад, мо ҳама розӣ, коре надорем бо ғайри бозӣ. офарин азиза. духтарҳо, бояд гӯям ки ман низ ин шеърҳоро аз ёд медонам. биёед рӯзи якшанберо ман мехонам. якшанбе ки омад, чӣ хуш ҳар соат, зеро ки имрӯз дорем фароғат. бинандагони азиз, чӣ тавре ки шумо шоҳид будед, иштирокчиёни барномаи имрӯзаи мо хеле зираку кунчуко бастанд ва ҳар яке бетоқатона даст бардошта мехоҳад ба саволҳо ҷавоб гардонад. ҳатто имрӯз мо дар бораи рӯзҳои ҳафта низ шеър хондем. шумо низ метавонед ин шеърҳоро дарёфт намуда аз ёд кунед. бинандагони азиз, шарти аввали барнома низ ба охир расид. бояд холҳои ба дастовардаи иштирокчиёнро ҳисоб карда мегузарем ба шарти дуюми барнома. чӣ тавре пай бурдед, шарти аввали барнома хеле ҷолиб буд ва ягон иштирокчӣ ғолибиятро аз даст додан намехост. дар натиҷа аз 4 саволи пешниҳодшуда ҳар яке тавонистанд ба як саволи ҷавоби дуруст гардонида як қолиро соҳиб шаванд. шартҳои дигари мо идома доранд. бо мо бимонед. хуб бачаҳо, бояд ёдовар шавам ки шарти дуюми барнома доир ба филмҳои тасвирӣ ва афсонаҳо тартиб дода шудааст. агар шумо омода бошед, саволи аввалро мехонам. омода ҳастед? бале. хуб, бо диққат бошед. одамчаҳои хурде ки асбобҳои барқиро таъмир карда метавонанд. қаҳрамони кадом филми тасвирӣ мебошанд? ҳанӯз ман саволро ба итмом нарасонда, бибиоиша даст бардоштанд. пас биёед ҷавоби саволро аз ӯ мепурсем. марҳамат бибиоиша. ин филми тасвирии фиксики мебошад. метавонед қаҳрамонҳои ин филми тасвириро номбар кунед. симка нолик. дар он ҷо як писар буд ки ба фиксикҳо ёрӣ мерасонд. номи он чӣ буд? номи он писар ҷим ҷимит мебошад. шумо ин филми тасвириро тамошо кардаед? бале. хуб, мегуфтед ки фиксикҳо хӯрок мехӯранд? бале, хӯроки онҳо ин барг мебошад. офарин, маълум мешавад ки шумо ин филми тасвириро тамошо кардед. мо ҷавоби шуморо қабул мекунем. хуб бачаҳо, мегузарем ба саволи дигар. бо диққат бошед. дар афсонаи гурбаи думбурида кампир думи гурбаро барои чӣ бурида буд? ба ин савол низ мехоҳад бибиоиша ҷавоб гардонад. марҳамат бибиоиша. барои он ки гурба шири кампирро дуздид. чӣ хел дуздид? гурба ҳамин хел шири кампирро бардошту гурехт? не, он аз тиреза даромада шири кампирро мехӯрд. баъд кампир чӣ кор кард? баъд кампир думашро бо табар бурида ба тарафи гурба гуфт: каниро шири маро тез биёр. баъд гурба шири кампир оварда метавонад? бале. ӯ аз кӣ ёрӣ мепурсад? ӯ аз гов ёрӣ мепурсад. вақте ки гурба аз гов ёрӣ мепурсад, гов чӣ мегӯяд? гов гуфт: то алаф нахӯрам, шир намедиҳам. баъд боз гурба аз кӣ ёрӣ пурсид? гурба боз аз замин ёрӣ пурсид. замин чӣ кор кард? замин гуфт ки ту ба ман об деҳ. баъд гурба аз куҷо об ёфт? ӯ ба назди дарё рафт. дарё ба ӯ об дод?
дарё гуфт ки ман кӯза надорам. офарин. ҳамин тавр гурба аз чанд кас ёрӣ пурсида ширро дастрас кард. ҷавоби шумо комилан дуруст аст. мо ҷавоби шуморо қабул мекунем. бинандагони азиз, чӣ тавре ки шумо шоҳид будед, биби Оиша низ ба ин савол хеле пурра ҷавоб доданд. маълум мешавад ки ӯ ҳама ин афсонаро хондааст. ҳамин тавр не биби Оиша? бале. хуб, мегузарем ба саволи дигар. бо диққат бошед. 27 июн мо кадом идро ҷашн мегирем ва дар бораи ватан шеър қироат кунем? марҳамат азиза. 27 июл мо рӯзи ваҳдати миллиро ҷашн мегирем. шумо дар бораи ватан шеър медонед? бале. марҳамат, қироат намоед. мо кафтари озодем, бикшода зи шодӣ парвоз кунем озод, сар то ба сари кишвар. болу пари масъул аст, тоҷи сари масъул аст. болу пари масъул аст, сари масъул аст. аз меҳнати бобоён барпош чунин даврон, моён зи чунин даврон дорем ҳузури ҷон. азиза, рамзи сулҳу ваҳдат кадом парранда аст? кабутар рамзи сулҳу ваҳдат аст. офарин азиза. бачаҳо, боз ки дар бораи ватан шеър қироат карда метавонад? хуб, мебинем ки ҳама мехоҳад шеър қироат кунад. биёед аз дигар духтарҳо низ мепурсем. марҳамат, биби Оиша, аз шумо оғоз мекунем. ватан аз дилҳо мебарорад ғам, мо ватан дорем, мо онро посбонӣ мекунем. мо ба хурсандию шодӣ зиндагонӣ мекунем. насли истиқлолу сулҳу ваҳдатем, пайравони пешвои миллатем. офарин биби Оиша. хуб, биёед аз асмо ҳам мепурсем. марҳамат, асмо. ватан дар дин, ватан дар синаи мо, ватан дар синаи бекинаи мо. бубинем то аз он неку бади худ, ватан бошад ватан оинаи мо. офарин асмо ҳам. марҳамат, достия. ватан аз дилҳо мебарорад ғам, ватан одамро мекунад одам. болу пари кас ватан мебошад, бахтовари кас ватан мебошад. ту бахтиёрӣ, э насли озод, ту ватан дорӣ зебо обод. бигрифта аз ӯ туро дар оғӯш, аммо накун ту ҳаргиз фаромӯш. фарзанди ҷон бош бар ватани хеш, ҳам посбон бош бар ватани хеш. офарин Оиша. бинандагони азиз, чӣ тавре ки шумо шоҳид будед, азиза ба ин савол ҷавоб дод ва дигар духтарҳо тавонистанд дар бораи ватан шеър қироат кунанд. хуб, бачаҳо, бо диққат бошед. саволи чоруми шарти дуюми барномаро мехонам. бинандагони азиз, ёдовар мешавем ки иштирокчиёни барномаи имрӯзаи мо тарбиятгирандагони кӯдакистони рақами 67-уми ноҳияи Шоҳ Мансур мебошанд ва онҳо хеле зираку кунҷкоб ҳастанд ва ҳар яке бетоқатона даст бардошта мехоҳад ба саволҳо ҷавоб гардонад. пас бо диққат бошед. савол чунин аст: ба Кулосурхак модар калонаш дар рӯзи зодрӯзаш чӣ тӯҳфа карда буд ва бо ӯ чӣ ҳодиса рух дод? канӣ ки ҷавоб медиҳад? асмо аввалин шуда даст бардоштанд. пас мо ҷавоби саволро аз ӯ мепурсем. марҳамат, асмо. модараш ба Кулосурхак кулои сурх тӯҳфа кард. баъд чӣ ҳодиса рух дод? вақте ки Кулосурхак ба хонаи бибиаш рафт, дар онҷо гургро дид. гург ба Кулосурхак чӣ гуфт? ту ба ин роҳ рав, ман ба он роҳ меравам. канӣ ки пештар мерасад? гург фаҳмид ки Кулосурхак ба назди бибиаш меравад. вай хонаи бибиашро фаҳмида, пештар аз Кулосурхак ба хонаи биби вай рафта, бибиашро хӯрд. пас гург чӣ кор кард? ба либосҳои бибиро пӯшида, ба ҷои он хоб кард. баъд чӣ шуд? бо Кулосурхак бо ҳам хӯрд. Кулосурхак ва бибиаш дигар натавонистанд наҷот ёбанд аз дасти гург. баъд охири афсона чӣ шуд? баъд дар охир, дар рахсано, Кулосурхак бибиашро наҷот доданд. офарин, асмо. маълум мешавад ки шумо дар боғча ин афсонаро хондаед. ҷавоби шумо комилан дуруст аст. мо ҷавоби шуморо қабул мекунем. инҷо шарти дуюми барнома низ ба охир мерасад. биёед холҳои ба дастоварда иштирокчиёнро ҳисоб карда мегузарем ба шарти сеюми барнома. шарти дуюми барнома доир ба афсона ва филмҳои тасвирӣ тартиб дода шуда буданд. дар ин шарт Оиша тавонист нисбат ба дигар иштирокчиён як қадам ба пеш барояд. яъне Оиша 2 хол, Азиза ва Асмоа бошанд як холиро ба даст оварданд. бо мо буданро фаромӯш накунед.
бачаҳо ёдовар мешавем ки шарти сеюми барнома доир ба муҳити атроф ва олами набототу ҳайвонот тартиб дода шудааст. агар шумо омода бошед, саволи аввалро мехонам. Омода ҳастед? бале. бо диққат бошед, савол чунин аст: ҳайвонҳое ки дар хонаи одам парвариш мешавад ба кадом гурӯҳи ҳайвонҳо дохил мешаванд? бибиёиша аввалин шуда даст бардоштанд. пас мо ҷавоби саволро аз ӯ мепурсем. марҳамат бибиёиша. اینها حیوان خانگی می باشند. боз мо ҳайвонҳои чӣ дорем? وحشی. ваҳшӣ. шумо номбар карда метавонед ки ба гурӯҳи ҳайвонҳои ваҳшӣ чиҳо дохил мешаванд ва ба гурӯҳи ҳайвонҳои хонагӣ чиҳо дохил мешаванд? بله. марҳамат. حیوانهای خانگی اینهایند: سگ، گربه، گاو، بز، گوساله، گوسفند، خرگوش و غیره. ба ҳайвонҳои ваҳшӣ чӣ? به حیوانهای وحشی داخل می شود گرگ، شیر، خرس، شغال و غیره. офарин бибиёиша. мегуфтед ки шумо дар хонатон ҳайвонҳои хонагӣ доред? نه. гурба ва саг ҳам надоред? نه. шумо гурба ва сагро дӯст медоред? بله. ما حیوانهای خانگی نداریم ولی پرنده داریم. кадом намуди парранда доред? ما در خونه‌مان توتی داریم. шумо бо тути бозӣ мекунед? بله. мо ҷавоби шуморо қабул мекунем. офарин. хуб бачаҳо, мегузарем ба саволи дигар. бо диққат бошед. ҳангоми пӯст кардани кадом сабзавот аз чашм ашк равон мешавад? марҳамат асмо. هنگام پوست کردن پیاز از چشمانمون اشک می رود. асмо, шумо боре мушоҳида кардаед ки вақти пӯст кардани пиёз аз чашмони модаратон ашк резад? بله. шумо ягон бор пиёз пӯст кардаед? نه. чаро? بله من خورد هستم مادرم نمی‌ماند. агар шумо калон шавед, пиёз пӯст мекунед? بله. офарин, ҷавоби шумо комилан дуруст аст. мо ҷавоби шуморо қабул мекунем. бачаҳо, бо диққат бошед. саволи дигар чунин аст. бинандагони азиз, шумо низ бетараф набошед, чунки бо ҷавоб додани ҳар як савол савияи донишатонро васеъ мегардонед. бо диққат бошед. савол чунин аст: рангҳои гули садбаргро номбар карда метавонед? азиза аввалин шуда даст бардоштанд. пас мо ҷавоби саволро аз ӯ мепурсем. марҳамат азиза. گل سربر رنگای زیاد دارد. از همه رنگای مشغولش این رنگ سرخ، زرد و سفید است. با صدبرگ نارنجی و گلابی بسیارتر دیده می شود. азиза, чаро номи гули садбаргро садбарг монданд? برای که برگ‌های بسیار دارد. азиза, шумо кадом ранги гули садбаргро дӯст медоред? سرخ. сурх. офарин. дар назди ҳавлии шумо гулҳои садбарг бисёр ҳастанд? بله. офарин, ҷавоби шумо комилан дуруст аст. мо ҷавоби шуморо қабул мекунем. мегузарем ба саволи дигар. бачаҳо, бо диққат бошед. саволи чоруми шарти сеюми барномаро мехонам. кадом ҳайвон дар танааш сӯзан дорад? марҳамат дӯстия. حیوانی که در تنش سوزن دارد آن خورپوشت است. خورپوش дар куҷо зиндагӣ мекунад? در کوه و جنگل ها. خورپوش аз ягон ҳайвон метарсад? نه. барои чӣ? وی خاری زیاد دارد. یگان حیوان با وی نزدیک نمی شود. офарин, ҷавоби шумо комилан дуруст аст. бинандагони азиз, ин ҷо шарти сеюми барнома низ ба охир расид. биёед холҳои ба дастоварда иштирокчиёнро дар ҷамъ ҳисоб карда ғолибро муайян мекунем. дар шарти сеюми барнома низ ҳисоб баробар шуд, яъне ҳар як иштирокчӣ тавонист ба як саволи ҷавоб гардонида як холиро соҳиб шаванд. ҳамин тариқ баъд аз ба анҷом расидани 3 шарти барнома, оиша 4 хол, азиза ва асмоа 3 хол ва осия 2 холро соҳиб гаштанд. яъне чӣ тавре пай бурдед, ғолиби барномаи имрӯзаи донояк оиша мебошад. оиша, ғолибият муборак. бинандагони азиз, бо ба даст овардани 4 хол бибиёиша тавонистанд ғолиби барномаи имрӯзаи мо гарданд. офарин бибиёиша, мо шуморо бо ғолибият табрик мекунем. маълум мешавад ки дар боғчаатон мураббия ба шумо хеле хуб ҳамтайёрӣ дидаанд. бачаҳо, биёед ба хотири бибиёиша як қарсак мезанем. аммо шумо бачаҳо ғамгин нашавед, чунки иштирок дар барномаи мо ин худ як ғолибият аст ва шумо тавонистед як қадам ба пеш гузоред. боз ҳам бештар тайёрӣ дида дар барномаи мо иштирок кунед.
бинандагони азиз, ин буд барномаи Донояк. Шумо низ бештар хонед, бештар омӯзед ва Донояк шавед. Ёдовар мешавем ки иштирокчиёни барномаи имрӯзаи мо тарбиятгирандагони кӯдакистони рақами 67-уми ноҳияи Шоҳмансур буданд. То барномаҳои дигар шоду сарбаланд бимонед. Хайр!